мақомоти иҷроияи маҳаллии шаҳри ваҳдат ба вайрон кардани масҷиди деҳаи арбоб шурӯъ кард хабарнигорони радиои озодӣ ки аз ин деҳа дидан карда буданд масҷиди хоҷабаҳриддинро дар ҳолати хароба пайдо намуданд ба гуфтаи сокинони маҳаллӣ аз сабаби он ки теъдоди нокифояи ҷавонон ба артиш пайваст шуданд тасмим гирифта шудааст ки масҷиди ин деҳа вайрон карда шавад мақомоти тоҷикистон қаблан низ барои иҷрои нақшаи ҷалб ба сафи артиш ба ин навъи шантаж даст зада буданд масалан дар солҳои 2019 ва 2022 сокинони навоҳӣи ҷайҳун ва нуробот аз баста шудани се масҷидӣ дар деҳаашон ва қатъшавии қувваи барқ шикоят карда буданд масъулон аз онҳо талаб карданд ки нақшаи ҷалби ҷавонон ба артишро пурра ба анҷом расонанд маҳаллаи мо калон аст дар он се масҷид фаъолият дошт ду масҷид як ҳафта пеш баста шуд сеюмашро се рӯз қабл бастанд бо сабаби он ки ҷавонон ба артиш намераванд иброз намуд сокини маҳалла ҳошим чиллаев ба хабарнигорон бинобар иттилои азда тв мақомот баъдан бо сокинон як нишаст баргузор карда барои барқарор кардани барқ аз ҳар масҷид даазор сомонӣ талаб карданд ёдрас мекунем ки дар маҷмӯъ вайрон кардан ва бастани масоҷид бо табдили минбаъдаи онҳо ба маҳфилҳо ё макони баргузории чорабиниҳои мухталиф дар солҳои 206 207 оғоз шуда то имрӯз идома дорад танҳо дар соли 2017 дар кишвар ҳудуди 2000 масҷид бо баҳонаҳои гуногун баста шудандзли